Салом дӯстони азиз, хуш омадед ба канали Умар Восеъ. Дӯстони азиз, ин навор аз мошин бозори ноҳияи Восеъ аст. Наворро бо диққат то охирша тамошо кунед. Аз нарху навои мошинҳо бохабар шавед. Фикрҳоятонро дар таги видео дар комментария нависонед. Дастгирии моро фаромӯш насозед. Дӯстони азиз, дар канали мо обуна шуданро, видеоро лайк монед, зангулачаи канала пахш кунед, то ки наворҳои моро пеш аз ҳама тамошо кунед. Курс дар болои экранай. Мошин навбатии мо Пелас Раҷу Универсал. Соли бариша соли 2006 сола. Моторш бошад 1.6 16, дӯстони азиз. Инам моторш, дӯстони азиз, 1.6 16 КТК. Сешворӣ газ бензин аст. Як сола ҳуҷҷат дора, мега соҳиб мошин. Чор баллонаш 80% рамонанда. Ва аз худаш бошад дар 10 литр 85 то 90 километр фар мегардад, мега соҳиб мошин. Ҳозир салонша мебинем. Салонаш, кузоваш дар электропакет, коробка передач бошад механика, дивидрон задага, пробегш бошад 186 ҳазор километр да. Мошин тоза ҳака, дӯстони азиз, ина потолокиш. Касони харидор аниқа мошин аз даст нада. Кондиционер дора, ака, кондиционер дора, кор мекунам, хия кор намекунам, фреонш бушидага. Ира ба чанд сумти? 55 000 сомон фиса, бозам муомилат дорад, мега, арзонам мешавад. Номраи телефонта гап зан. 987 989 11 10 15. Метавонед дар ҳамин номерҳо занг занед. Маълумоти муфассала дар бораи мошин аз худи соҳиби ҳамин мошин дастрас кунед. Чӣ хеле ки бародаро дархост кардем, Toyota Mark D, соли бориша соли 1996 солай, мотор объём 2 литр буда, сӯшворӣ газ бензин аст, дӯстони азиз. Мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад, яксола ҳуҷҷат дорад. Кузовсидан рангаш сафед аст. Дар 100 километр, дар 10 литр 80 километр зиёда мегашта, гибданга соҳиби мошин. Ҳозир салонша мебинем. Салонаш, кузоваш чордар электропакета, коробка передач автоматика, магнитофон задага, пробегш бошад зажиганаш гирон нест. Ё кондиционер надора, ака? Дора, кор намекунад. Фреонш бушидагия? Фреонш бушидагия? Чанд сум тираба? Ҷои мешириш 18 000 сомона, дӯстони азиз. Номраи телефонтона гап занед. Номери телефонтона. 918 918 15 15 33 33 68. 68. Метавонед дар ҳамин номро занг занед, маълумоти муфассала дар бораи мошин аз худи соҳиби ҳамин мошин дастрас кунед. Мошин навбатии мо Пелас Райф дар кузови седан, дӯстони азиз. Сол бароша соли 1996 сола, моторш боша 1.6 литр простоя, сӯшворӣ бошад газ бензин аст. Мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад, чашкош варид парид надорад, чор баллонаш нав аст, ҳақиқатанда рангаш папироса. Мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад, яксола ҳуҷҷат дорад, мега соҳиби мошин. Расходаш дар 100 километр 10 литр мерехта фир мегардад, мега соҳиби мошин. Ҳозир салонша мебинем. Кузовш дар простой, коробка передач механика, гидрон задаги, пробег 219518 километр. Потолок шабога тамошо кунем. Кондиционер дора, акаи? Бе кондиционер бизанед. Ира чанд сум кади, ака, бад? 33 та? 33 000 сомон, боз муомила дорад. Номраи телефон табга, ака. 918 11 12 14. Метавонед дар ҳамин номро занед, маълумоти муфассала дар бораи мошин аз худи соҳиби ҳамин мошин дастрас кунед. Чӣ хел ки бародаро дархост карданд, ина Тамген соли бароша соли 2008 солай моторш бошад 1.1 литр буда, сӯзишворӣ газ бензин аст. Мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад, ҳамаи баллонаш нав аст, рангаш металлик аст дӯстони азиз. Ина салони ақибаш дӯстони азиз. Чун дӯстон салонаш тоза аст. Мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. Касони харидори аниқ бошад, як сола ҳуҷҷат дорад. Агар касони харидори аниқ бошад, номро оформ мекунӣ ака? Номроро оформ карда метиҳад дӯстони азиз. Ҳозир салони пеша мебинем. Ҳамаи дарро простая, коробка передач бошад, механика аст, радио ҳам дорад. Пробег зажиганаш кира нест, кор накарда. Фотолог шин дӯстони азиз. Дӯстони азиз, Тамген ҳолаташ хуб аст, аз даст надиҳед бардоро. Ира чанд сум гуфти ака? 27 000 сомон тусад, боз ҳам муомилат дорад, арзон ҳам мешавад мега соҳиби мошин. Номраи телефонта гап зан. 918 93 09 70. Метавонед дар ҳамин номро занг бизанед. Маълумоти муфассала дар бораи мошин аз худи соҳиби ҳамин Тамген пурсон шавед. Мошин навбатии мо Honda Starex соли бароша соли 2000 май, мотор объем 3 литр аст, сӯзишвории гази холӣ аст. Мошин дар ҳолати хуб қарор дорад, просто так як краскаш намерасад. Ҳуҷҷатҳо чанд қадр гуфти ака? Декабр гуфти 4 моҳига ҳуҷҷат дорад. Тонировкашам ҳамин қабда. Салонша мебинед, салони ақибша. Не, салони ақибаш. Пеша мекунем. Чикин десен салонаш созай. Ду баллони на ақибаш навтар аст. Расходаш чӣ хел ака бадира? Расходаш дар 100 километр чанд литр газ мерази фир мегардӣ? Намедонӣ, тай папроид накардай? Ҳозир салони пеша мебинем. Кондиционер дорад? Кор намекунад, дар электропакет. Дига дара боша простой, коробка передач механика. Девдрон задаги мониторам низ дорад дӯстони азиз. Пробегш бошад 389 000 километр да. Салоншо бо тамошо кунем. Ира чанд сум гуфти ака? 40 000 сомону. Номраи телефонта мегӯй? 930 33 01 03. Метавонед дар ҳамин номро занг занед, маълумоти муфассала дар бораи мошин аз худи соҳиби ҳамин мошин дастрас кунед. Мошин навбатии мо Opel Astra F дар кузови универсал соли бароша соли 1996 солай, моторш боша 1.6 литр дӯстони азиз. Газ сӯзишворӣ газ бензин ай. Мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. Рангаш чернила, 4 баллонаш ҳақиқатан нав задагӣ ҳаст. Расходаш дар 100 километр 10 литр мерехта, фир мекашагӣ мега соҳиби мошин. Ҳозир салонашам мебинем. Салонаш, кузоваш чор дар простой, коробка передач механика аст. Магнитофон задага, пробег 312 839 километр. Люк дошта дӯстони азиз. Боз як борга салонша тамошо кунед. Аэробак задагӣ дар торпедия. Не, чанд сум гуфтира ака? 33 000 сомон. Боз муомила дорад? Номраи телефонта гап зад агар. 900 59 73 72. Метавонед дар ҳамин номро занг занед, маълумоти муфассала дар бораи мошин аз худи соҳиби ҳамин мошин дастрас кунед. Нексия Дайво сол бароша соли 1995 солай. Моторш пуша 1.6 буда, сӯшворӣ газ бензин аст. Ва шо синимат карга мега. Учатош фаҳмасага сои мошин. Рангаш сирх аст, мошин дар ҳолати хуб қарор дорад. 4 баллонаш 80% задам монда сои мошин. Мега ҳозир боз кузовша бибинед. Кузоваш раз худаш дар 10 литр 90 километр мегардад мега сои мошин. Ҳозир салонша мебинед. Ин салонаш самфирҷа заги ду калонка ҳам низ дорад. Чор дар электропакета, коробка передач бошад, механика аст, магнитофон дошта, радио, пробег 422 000 километр дай. Потолок шина дӯстони азиз, боз дар бурга салонша тамошо кунем. И чанд мешава ака? 15 000 сомон боз муомила дорад. Номро телефонта гам мезанӣ? 918 38 83 33. Метавонед дар ҳамин номро занг занед, маълумоти муфассала дар бораи мошин аз худи соҳиби ҳамин мошин дастрас кунед. Мошин навбатии мо Toyota Corolla 1 соли бароша соли 2003 сол кутака? 3 сол буда. Моторш 1.3 16 клапана да, сӯшворӣ газ бензин аст мегӯяд дӯстони азиз. Мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. Ҳашт моҳ хуҷа дорад. Хеле десен состояние суда, просто так як краскаш дар бамперш намеса, дигар состояние хуб да қарор дорад. Расходаш бошад дар 10 литр 85 километр пур мегашаги буда мега соҳиби мошин. Ҳозир салонашам мебинем. Кондиционерш кор мекунад? Намекунад? Фирёнш бурчидагия? Не, салонаш. 4 дар электропакета, коробка передач, механика. Магнитофон задаги, пробег зажиганш гиронес кор накардисе. Салонаш тамошо кунем. Эра чанд гуфти ба? 40 000 сомонӣ гуфтисад, боз муомила дора? Номро телефон та бугу. 907 904 77 77 68 88. Метавонед дар ҳамин номро занг занед, маълумоти муфассала дар бораи мошин аз худи соҳиби ҳамин мошин дастрас кунед. Мошин навбатии мо ВАЗ 2107 соли бароша соли 2001 солай. Моторш бошад 03 задаги буда моторш. Сӯшворӣ газ бензин дӯстони азиз. Ҳуҷҷат надорам мега соҳиби мошин. Кузов седан ранги сафед аст, ба қарби краска кардаги буда. Баллонаш 50% монанда. Ина салонаш. Коробка передач механика, магнитофон задаги, пробегш вайрона кор накардисад. Потолокиш. Салонаш тамошо кунем. Эра чанд сум гуфтӣ? 10 000 сомон. Номро телефон та бугу. 985 51 31 51. Метавонед дар ҳамин номро занг занед, маълумоти муфассала дар бораи мошин аз худи соҳиби ҳамин мошин дастрас кунед. Боз ҳам муомила дорад, арзонам мешавад.